бар асоси як барномаи вижа ҳукумати тоҷикистон тасмим гирифтааст ки фаъолияти имомхатибон ва рӯҳониёнро дар интернет хоса шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол созад. созмони пажӯҳишгоҳи ҷанг ва сулҳ дар ҳамоҳангӣ бо кумита оид ба корҳои дин ва маркази исломшиносӣ назди президенти тоҷикистон ҳудуди 100 нафар аз имомхатибони масоҷиди ҷомеаи кишварро истифодаи интернет ва фаъолият дар шабакаҳои иҷтимоиро меомӯзонад. мақсади асосӣ муқовимат намудан ба ҳар гуна шабакаҳои иҷтимоие ки бевосита фазои андешаи андешаи динии тоҷикистонро зери аз миёни ходимони динии омӯзишдида танҳо афроде дар шабакаи иҷтимоӣ вориди баҳсҳои динӣ шуда метавонанд ки иҷозаи махсуси мақомоти давлатро дармеёбанд ва қобилияти баҳс дар мавзӯъҳои диниро доранд. бар тибқи оморҳои кумита оид ба корҳои дин феълан танҳо 30% ходимони дин дар тоҷикистон аз интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мекарданд. агар пурратар бигем дар шабакаҳои иҷтимоӣ то ӯ андоза ба хотири баъзе маҳдудиятҳо фаъолият карда наметонистем, ба хотири оне ки мисол баъзе гурӯҳҳо баъзе ихтилофҳое ки дар байни ҷамъият ҳастанд мо наметонем бо ҳар нафар дӯстӣ эҷод кунем дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ба хотире ки агар мо ӯро дӯст мегирем бо дӯсти ӯ ягон одами шубҳанок бошад, агар ба ҳамин хотир мисол мо наметонистем ки бисёртар дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ иштирок кунем. абдуқодири абдуқаҳҳор аз фаъолони шабакаи иҷтимоии фейсбук аст. ӯ чанд моҳи қабл як матлабе бо номи ниёишҳои авастоиро дар саҳифаи худ дар фейсбук нашр кард. ӯ мегӯяд ҳеҷ тасаввур намекард ки мавриди чунин вокуниш ва ҳамлаҳои ғофилгир қарор мегирад. абдуқодир дар он лаҳзаҳо худро танҳо ва бидуни пуштибон эҳсос кард. ва баъди оне ки ин постро ман дар аз тариқи фейсбук пахш кардам, бовар кунед шумо дар муддати 5-6 соат бештар аз 150 нафар ба қавле мутаассибон фанатико таҳвин, таҳқир, ҳақоратро шурӯъ кардан, оғоз карданд ва ҳатто ҳукми кофар, маҷусӣ, габр ва ҳатто таҳдидҳо шуд. абдуқодир мегӯяд ин матлаби ниёишҳои авастоиро ба 10 рӯзномаи хусусиву давлатии тоҷикистон низ пешниҳод кард, аммо онҳо низ ба ҳар баҳона аз нашри он худдорӣ карданд. ин фаъоли шабакаи иҷтимоӣ мутмаин нест ки бо фаъол кардани чанд имомхатиб ва рӯҳонӣ дар интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо ин гурӯҳҳои тундрав ва қавӣ дар ҷаҳони виртуалӣ муқобила карда тавонанд. сокинони шаҳри душанбе ба ташаббуси тақвияти нерӯи фикрӣ алайҳи гурӯҳҳои мутаассиб дар шабакаҳои иҷтимоӣ назари нек доранд ва ҳамроҳ шудани рӯҳониёни донишманд дар доираи баҳсҳои фазои маҷозӣ ба фикри онҳо ҷӯшиши андешаҳои таассубангезро камтар мекунад. ҳамин муллоҳо олимои тоҷик ҳам ҳастанд ку метавонанд ҳамиро пешниҳод кунанд пешгири ҳамин ҷавононро ҳамин гуна корҳо. дар интернет бояд ҳама фаъол боша ки мисол ба ҳар як саволе ки мета хонанда чӣ бояд ба ҳама ҷавоб бигӯяд. масъалаи диниш да бояд муллоҳо фаъол бошанд, имомхатибо бояд фаъол бошанд. масъалаи ва ифротӣ чӣ зиёӣ ҳам тарбиятгиранда муаллимо ҳам бояд дар ҳамин саҳми худшона бигзоранд. ҳама каса метавонанд ки ҳамин ҷомеаро ҳамин чӣ бигардонанд. дар 3 соли ахир даҳҳо ҷавони тоҷик аз пайвастани худ ба гурӯҳҳои тундрав, махсусан давлати исломӣ хабар доданд ки аз ҷаррортарин гурӯҳҳои террористӣ унвон мешавад. мақомоти тоҷик гуфтанд ки 90% онҳо аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ тарғиб шуданд. ҳоло бо танг шудани ҷойгоҳи ин гурӯҳ дар ироқу сурия ин нигаронӣ ҳам вуҷуд дорад ки ҷонибдорони ҷонбасаломат бурдаи дииш эҳтимолан фаъолиятҳояшонро дар ин шабакаҳо қавитар кунанд.